Салом, бонувони зебо. Ман ҳамин ҳози фасонро мо ҳози якҷоя бо шумо медузем, он қадар қин нест. Инро мешавад дар любой хел мато, мана асос бисёр дар велюрои чӣ мегӯяд ку, мана барашка метавонем бидузем. Ман шуморо дар ҳамин як паплини оддӣ ҳоз нишон медиҳам. Рости гап дар велюр надухтаму. Шумо ҳамин тарзи духтанашро ёд гиред, баъд оҳиста оҳиста дар велюр ё ки помбах ё ки паплинои однатонӣ метавонед дузед. Ман ҳамин материали чоркунҷа матои зиёдӣ буд, ҳамина гирифта ҳози ҳамин тайёр кардам. Куртаи прямой мешавад. Мақсад ин куртаро дар прямой мешавад духта. Флизелин часпондам, ранги ҳарвақтина флизелина калон медузем, мебурем, флизелина калонтар мечаспонем, барое ки даҳани куртаро калон мебурем. Барое ки дар дарунаш чӣ мебояд, гили тюлпан чӣ мебояд, хеле аз дигар мато, барои камака калон мебурем. Флизелина дар пушташ хеле калон мечаспонем. Мешавад ки ира дар любой хел материалҳо гуфтам ку, материалҳои барашка, резинка, однотони ҳар хел духта мешавад. Ман флизелинро клей кардам. Ман акнун фасонашро мебурам. Фасонро ман аз пеши худам пора кардастам. Рости гап хоҳарҷоно, ҳамин шумо даҳани курташ чанд қадр маъқула, манаи дарози вӯризи калонаш чанд қадр маъқула. Ин ҳамаш ба ваи худтон, ба ваи клиентон кӯзача мекашем. Рости гап кӯзача мекашем, дарунтараша калонтар мекашем, гарданша ба чени рости худаш. Манам хеле ҳоз мегирифта ҳамин полни калон мебурем. Бана бориданшон бинед, ай ҳамо хатои кашидагитон мебуред, кӯзача мебояд. Манам хеле кӯзачаи калон шид. Бинед чанд қадар калонай. Мана даҳани куртаям бинед, беҳад калон омадагиай. Ана барои даруни кӯзачаро туғри кардан, ҷоша ёфтан, ай ҳамин даруни худаш ози кӯзачаша мебурем. Аввал даҳани куртаро меёбем, баъд ана хеле кашида вӯризи курта чанде бошад, зиёдтиша монда мебурем. Мана маълум шуд чанд кашид ай мо. Ана акнун ин материалро бояд мо дар болои матои дигар монда камакак бояд калонтар пора кунем. Мана аз материали однотони ман хеле паплин, тож, бардову цвет гирифтам, калонтар мана бурида. И дар рангиш дига мода дар кор намешавад. Рости гап просто мо аз ин ҳози ҳамун размерша мегирем, камакак калонтар. Флизелин клей мекунем. баъде ки флизелин клей кардем, мана хеле диққата карда дар болош монда аз боло чени худаш мебурем, неҷара чени худаш мебурем. Поёна боша камакак бинед чӣ хеле калонтар. Ин ҳаҷмаш беҳад калон омад. Манақа калон омад. Ана ина зиёдтӣ бояд тега буд, аз тарак дар кор буд мода, аз тарак ай монде. Мешавад ки шумо метавонед ҳар ду тарафша якхела кунед. Ман аз ҳамин матои мондагӣ кардам. Барои гирди даҳани куртаи духтан ман хеле 4 сантиметра ман хеле кантик аз материали худаш пора кардам. Мағзи боз дар лаби ҳамин курта мағзиро медавонем. Даҳани куртаро карочи сабират мекунем. И ҳамаи духтагиҳое ки ман медузам, ба шумо нишон медиҳам, бонувони зебо, ҳамаш ҳамин дарсҳо, ҳамаи ҳамин корҳо дар ҳамаи навораҳои пештарам ҳастанд. Духтани он қадар қиниам надорад. Ана пешакшам ҳам хеле тайёр кардем. Фақат тарафи ҳамин дилакша медузем, тамом тарафи поёнша намедузем. Тайёр шуд. вақте ки анавай ғам тияд, аз пушт аз тарак мағзи ғам метияд, онро бо клейка клей мекунем, утюг мекунем. Инро ҳам хел бо утюг ҳатман кор кунед, чӣ қадр хуш мешинад ҳамон курта. Мана боз дар инам клейка мондам ки тарафҳош наҷумад. Лабоша оверлок мезанед, аккурат кор мекунед. Мана ду тарафа меша, ҳам ин тарафша меша монда, ҳамеша ин тарафша монда. Ман аз ин тараф мондам. Даҳани куртаро чен мекунем, вӯризи куртаро чен мекунем, то аз ду тараф як хел биёяд, ин тарафш калон, ин тарафш майда набиёяд. Бо дастӣ ё ки бо булавка булавка мезанену, баъд мегирен медузен. Фасонаш зависид аз шумо. Ман акман мондам барои ёфтане ки чӣ хел бояд ҳар ду тараф як хел биёяд монда. Манам хел ёфтам байнаша ду тарафаки бояд анам хел туғри биёяд. Размер ба размер штоб ин тараф ба ин тараф калонӣ, ин тараф калонӣ нашавад.
من خیلی مغزی چکوی در بازار هزی پرم خیلی مغزی رنگا مغزی خشرو خب این زویسی در فانتازی شما دخترو من مغزی بود مقصد در شما نشان دادم که فسانی کرتا عدیلت کنه و شما خشرو بینین همیره من خیلی گرد و با گرد ندوزی مغزی دیگرشه با از بلوش این کرتای پریموی ده کرتای دهانی کرتای توجکی خیلی میلی ده نمیشه کرتای پریموی ده میدوزیم و میتونید در این نوع از طرق مدرن ادیگر هستید میتونید با نگینه ها با هر خیل سنگ ها آرایش دید و هم از فانتازی شما زویسید دخترای زیبا نکنون اکما با شما چی رو نشون دادم که مقصدی گپ که من برای پریموی من پریموی در نواروی ما هست چه پریموی مو مرکه میگیریم ایسش میشه هم خیلی پریموی برای چی من خیلی کالتاچه گرفته در کالتا نشون دادم برای خیلی کرته که میگن از پایینش پرک دور بیاد چند قبط انم خیلی کاستومچه که من ایده هاگ میسومه تو زید منم قدرک تو بولوی سینه را بعد از پایینش چند نمود پرک میشود پایینش هم باید خیلی پولو کروگ زنم این برای کاستومچه دور کو پریموی کاستومچه دور من ببینید چه خوشم میاد بو شما فانتازیاتون از من ممکن بایتر باشه شما جوانو بو فانتازیاتون بایتر است همه وقت با درزمال سر و کار کنید